ҷамоати диҳоти ворухи шаҳри Исфара яке аз калонтарин минтақа дар вилоят ба ҳисоб рафта, сокинонаш асосан бо кишоварзию чорводорӣ машғул мебошанд. ба муносибати 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бошандагони ин кӯҳандиёри тоҷикон тадбирҳои ободониро вусъати тоза мебахшанд. дар назди бинои мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳр корҳои ободонию аз навсозӣ хуб ҷараён дошта, сокинон дар афрохтани парчами миллӣ ва майдони атрофи он саҳми босазо мегузоранд. ҳамзамон дар ҳамаи шаҳраку деҳоти шаҳр мардум бо рӯҳии идона пайи корҳои созандагӣ мешаванд. аз ҷумла сокинони маҳаллаи кодони ҷамоати деҳоти ворух барои беҳтар намудани шароити зисти хеш, таъминот бо оби ошомиданӣ, бунёди иншоати ҳаётан муҳим ва мунфарш намудани роҳҳо чораҳои амалӣ меандешанд. бино ба гуфти фаъолони маҳалла, то ба имрӯз зиёда аз 20 километри роҳҳои байни деҳа мунфарш карда шудаанд. ҳамин гуна корҳои ободонӣ дар ин маҳалла низ ҷараён дошта, сокинон азм доранд кӯчаи мазкурро ба номи 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон номгузорӣ намоянд. мавриди зикри хос аст, ки зимни сафари кории худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мунфарш намудани роҳҳои ҷамоати диҳоти ворух дастурҳои саривақтӣ дода буданд. аз ҷониби сокинони маҳаллӣ ин дастур дар амал татбиқ гардида, барои беҳбудбахшидани шароити зисти мардум мусоидат намуд. пешравӣ ҳамин муҳалла ва кор карсодем. мана бо дастгирии ҷаноби олӣ ҳамин кӯчаҳоя асфалтпӯш мекунем. ҳозир мо таҳкурсиша мана бачаҳо кити латокош, ҷӯй борош, мани корҳои засибка хобонеш, ҳамаш корҳое карсодем. мо тасмим гирифтем ки бо ҳамин кӯчая тайёр кунем 30 солагии истиқлолият ба мунфарш кунем. мана халқи кодон якдилона баромадагӣ кӯчаҳои тайёр карсодиянд. корҳо рарафтааст. ҳозир ҳаминҷанда қариб 30 кас 40 кас кор карсодиянд. вай кӯчи дарунандам гредер кор карсааст. бачаҳо вай кӯчи танкӯчаҳонам кор рарафтааст. ин тӯҳфа аз ноби ҷаноби олӣ ба халқи маним ворух, аз он ҷумла халқи гуна кодон бо муносибати 30 солагии истиқлолият аз ҳисоби ҷаноби олӣ мана ҳама кӯчаҳои мунфарш карсодем. корҳо рарафтааст. ҳамо шумо раҳмат халқи кодон, халқи ворух барои корҳои пешрафтан ҳаракат карсодем. надуртар аз ҳамин маҳаллаи ба номи Тидон, ки ба ҳам наздик ҳастанд, бо саҳмгузории соҳибкорон масофаи 1 километр роҳ асфалтпӯш карда шуд. иқдоми мазкурро бошандагони дигар маҳаллаҳои ҷамоати деҳот низ дастгирӣ менамоянд. дар маҳаллаи Саридашт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 фаъолият менамояд. аҳли маҳалла тасмим гирифтанд, ки варзишгоҳи замонавӣ барои ҳам хонандагони дабистон ва сокинон бунёду аз навсозӣ намоянд. варзишгоҳ бо тамоми лавозимот ва таҷҳизоти муосир ҷиҳозонида шуда, дар он намудҳои гуногуни варзиш ба монанди футболи хурд ва футбол гузаронида мешавад. барои муҳассилини муассиса дар соли хониши нав тозакории мазкур тӯҳфаи идона аст. бехоҳем ки дар рӯзи дониш 1 сентябр барои ҳам хонандагони муассисаи таълимӣ ва ҳам ҷавонони ҳамин маҳалла ҳамин тӯҳфаи ҳам барои 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон як тӯҳфа барои мардуми ҳамин маҳал бошад. гумон мекунам ки дар ҷамоат яке аз варзишгоҳҳои калонтарин ҳисоб мешавад. баробари ободонии созандагӣ дар таъминоти маҳсулоти кишоварзӣ низ тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. деҳқонони шаҳри Исфара барои рӯёндани ҳосили полезиҳо аз усулҳои пешрафтии кишоварзӣ истифода мебаранд. кишоварзон баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон ва таъминоти бозори дохила, содироти он чораҷоӣ намуда, дар ин ҷода ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. дар маҷмӯъ мардуми меҳнаткарини шаҳри бостонии Исфара раванди корҳои созандагии ободониро сармашқи кори худ намуда, ҷашни фархунда 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои хуби меҳнатӣ истиқбол гирифтанианд.